23 май соли 2020 мунира ҳакимова фарди коромаду номдор рамзи барҷастаи фарҳанги тоҷикистон бар асари дамкӯтаҳӣ аз таъсири covid-19 ҷон бохт. 20 рӯзи охир мунира ҳакимова бо марг дар набард буд. 20 рӯзи охир муборизаи шадиде дошт то зинда бимонад. инак шарҳи 20 рӯзи охир аз ҳаёти мунира ҳакимова. акай орзуҷон, як бурга салом алайкум. гуфтум голос хати тезтар фаҳмонамтон. на танҳо дар доираи телевизион ё барандаҳо, тамоми ҷумҳурӣ, тамоми табақаи ҷумҳурӣ дар бораи мунира ин шабрӯз чизе ҳаст мехоҳад фаҳмидан, махсус ҳамаи рӯзҳои охираш. ва барое ки бисёр гапҳоам шидааст ки мегӯянд аввал мавзуна касали вазбин буд, нигоҳубиниш кардай, баъд тахтиш гузаштай, ҳозир мавзуна дар чӣ дарду аламай. ман акаҷон то ҳозира ба худ намеём. аяму рӯзи гузаштагишон бовар кунед, инстаграм барои ман дигар аҷоибам нашидааст. хай чихӣ мекунем ака, ҳаёт беҳад зиқ шидам ака. 3 май фаридун ҳакимов шавҳари мунира аллакай аз зуком шифо ёфта буд. ҳеҷ кас аз аҳли оила намедонист ки вируси короно аллакай ба хона роҳ ёфтааст. 3 май яку як бора ҳарорати бадани ҳамаи аҳли оила баланд шуд. аниқтараш дар байни 1 соат ҳамамон таб кардем. модарам низ тасб кард. кӯдакон ҳатто тасб карданд. он қадар сулфаи зиёд ҳам надоштем. дарҳол дору хӯрдем, ҳамдигарро нигоҳубин кардем. ман, додарам, зани додарам, кӯдаки хурдсоли онҳо, хулоса ҳама бо ҳарорати баланд дар хона хоб будем. 4 май мунира ҳанӯз ҳам ҳарорати баланд дошт. мавзуна духтари калонии мунира дар канори модар буд. писари хурди масрур низ бо ҳамсараш аз модар муроқибат мекард. мунира ва фаридун ҳамагӣ 4 фарзанд доранд. 40 сол дар канори ҳам зиндагӣ карданд. фарзандонашон мавзуна, манучеҳр, манзура ва масрур. диққат диҳед, ҳама бо ҳарфи м. модари ман тамоми ҳастиашро барои хушбахтии фарзандон бахшид. шахсан барои ман аз кӯдакӣ як такягоҳ, як роҳнамой буд. мутаассифона ман ин фариштаро аз даст додам. 5 май вазъи мунира рӯ ба беҳбудӣ овард. воқеан худро хуб ҳис мекард. ҳатто мақсади ба духтур муроҷиат карданро низ надошт. аслан мунира зукому сардарду шамолхӯрӣ ва ин гуна бемориҳоро ҳеҷ вақт писанд намекард. қавӣ буд. мунира соли 1958 дар оилаи кинематографистон ба дунё омадааст. духтари ягона аст. аз ду бародараш яке вафот карда. қавӣ иродагии мунира ҳакимова дар ҳама ҷабҳа ба чашм мерасид. аз ин ҷост ки ба беморхона нарафт. фикр мекард як зукоми муқаррарии зудгузар аст. модари ман дар хона ҳамзабони ширин доштанд. худашон бахши забоншиносиро хатм карда буданд ва забону адабиёту шеъру қаламро хело дӯст медоштанд. баъди 2-3 рӯзи нотобӣ модарам хуб шуда буд. механдид, ҳарф мезад. фикр кардем ки беморӣ гузаштааст. 6 май яку як бора вазъи мунира нохуб шуд. баъди 2 рӯзи беҳбудӣ боз ҳарорати бадан боло рафт. дарҳол бо тавсияи табибон муолиҷаи амбулаториро дар хона сар карданд. 6 май бо тавсияи духтурони шинос реҷаи табобати модарро дақиқ кардем. модарам ҳеҷ гоҳ аз дард шикоят намекарданд. рӯзҳоро ҳисоб мекарданд. мегуфтанд ки ин беморӣ тақрибан 15-20 рӯз давом мекунад. мегуфтанд кош ин 15-20 рӯз зуд гузарад то ба худ биёям. модарам мехостанд дар арафаи ид маросими солгарди марги бибиамро барпо кунанд.
тайёрӣ медиданд. ҳатто хешу таборонамон ба ин маросим омодагӣ доштанд. تو شعر بهترینی من، تو عطر یاسمینی من، تو ماه نازنینی من، خدای در زمینی من. ایا مادر فدایت من، بمیرم من برای تو، ناید کس به جای تو. همه دنیا نمی ارزد به گرد خاک پای تو. ایا مادر فدایت من. ҳафтуми май муолиҷаи хонагии Мунира Ҳакимова шурӯъ шуд. иштиҳо коҳиш ёфт, вале доруҳоро сари вақт истеъмол мекард. бо он ки иштиҳо надошт, маҷбур ғизо мехӯрд то қуввату маҷолашро аз даст надиҳад. дастакони модарам сиёҳу кабуд шуд аз сӯзандорӯи зиёд. ба ҷои он ки дар фикри худашон бошанд, фақат ҳоли бачаҳову набераҳоро мепурсиданд. 8 май тамоми аҳли хонадони Ҳакимовҳо сиҳат шуданд. хурду калон, марду зан ҳама шифо ёфтанд ба ғайри Мунира. Мунираи беҳамто, Мунирае ки ҳанӯз дар 2 солагиаш олами синаморо бо офаридани нақши духтари Зумрат тасхир карда буд. Мунирае ки дар 6 солагӣ ба дубляж рафта персонажҳои Наврасро овоз медод. Мунирае ки қомати баландаш сарафрозии миллатро инъикос мекард. садояш садои миллат буд. чанд сол қабл талабшо дар филми беҳуда хора мекунӣ шуморо барои нақш офарид даъват кард ва як нақши бисёр хотирмон бозӣ дед шумо. орзуҷон, мардум дӯст доштанд, боз баҳои баланд гирифтан. нисохонон пари пайкар гуфта бисёриҳо занг мезаданд, мегуфтанд вай апаи Мунира сини кулоб нара. барои чӣ сангборонат мекунанд? ғам доди духтара. ин филм оғоз шуд аз соли 2009 ва 2010-2011 давоми 3 сол мо бо устод Мунира Ҳакимова ҳамкорӣ доштем ва ман бисёр дар ҳайрат ва бисёр дар тааҷҷуб будам ки як суханвар, як нафар баранда ва як нафар ровӣ метавонад ки ин қадар маҳорати баланди синамоӣ дошта бошад. масалан чӣ хел саҳнаҳои филм буданд ки онҳо саҳнаҳои бисёр калонҳаҷм буданд. масалан иборат аз 4-5-6 саҳифаи чопи компютерӣ буданд. онҳоро Мунира Ҳакимова дар 5-6 дақиқа аз худ мекард, ҳифз мекард ва ҳамин тавре баромад мекард ки гӯё ки ин суханҳоро худи ӯ навишта бошад бо тамоми образ ва бо тамоми ҳаракатҳо. ва ман чанд бор мепурсидам ки устод як сир аст инам ки устод шумо чӣ хел метавонед ки масалан дар давоми 5 дақиқа ин қадар 4-5 саҳифаи чопи компютериро шумо ҳифз мекунед? чӣ тавр ҳамин маҳората ба ман биомӯзед ки манам истифода барам? мегуфт ки талабшо 2 намуди азёдкунӣ аст, 2 намуди ҳифз кардан. як намуде ҳаст ки пеш аз ҳама ту мехоҳӣ ки онро барои худат қабул кунӣ ва ин чиз барои ту бисёр мақбул аст, бисёр маъқул аст ва ту ихтиёран онро қабул дорӣ ва мехоҳӣ ки он бо ту бимонад дар масалан ҳифзи ту. вақте ҳамин намуд аз худ мекунӣ, ин доимӣ абадӣ мемонад, вале аз худ карданаш, азёд карданаш каме душвортар аст мегуфт. ва дуюм намудаш ин аст ки ту хеле зуд азёд мекунӣ дар байни 5-6 дақиқа, вале ин барои ту ҳифз карданаш, яъне то абад лозим нест. ту бояд дарҳол аз худ кунӣ, ҳифз кунӣ ва иҷро кунӣ ва фаромӯш кунӣ. ва ин тавре ки гуфт ман мекунам, ин ҳамун тавр аст ки ман барои ҳамин филм гуфт ин саҳифаҳоро, ин саҳнаро аз худ мекунам ва иҷро мекунам ва баъд аз ин шояд агар баъд аз 1 соат пурсед фаромӯш мекунам. ана ҳамин маҳорати аҷоиби устод буд ки ҳар кас надорад инро.
ва дуюм чиз чӣ барои ман тааҷҷубовар буд, чӣ барои ман ҷолиб буд ки вақте ки филм ба охир расид, мо шурӯъ кардем ба сабти овоз, танировка, яъне дубляж. медонед чӣ, дар сабти овоз вақте ки устод меомаданд, ҳамун матнҳои дароз, ҳамун суханҳо, ҳамун саҳнаҳои бузургро дар як дубл сабт мекарданд. Ман ҳайрон мешудам. мегуфтам ки устод, шояд шумо то филми ҳунарӣ беҳуда кор мекунед, таҷрибаи калони танировка доред, яъне сабти овоз доред дар филмҳо. мегуфтам бале, ман зиёд кор кардам. як бор гӯш мекарданд, ҳамаги як бор пурра гӯш мекарданд ва бори дуюм вақте ки сабт мешуд, бе такрор, бе хатоӣ онро баён мекарданд ва сабт мекарданд. модари ман бо номи худ ба тамоми фарзандонашон оянда сохт. ҳамин як номи модари азизам кофист ки ҳазорон нафар аҳли хонадони моро дӯст доранду эҳтиром кунанд. баъди рафтанашон ҳам номашон ба 7 пушти мо обрӯ медиҳад. 9 май сеюм рӯзи муолиҷаи амбулаторӣ шурӯъ шуд. то рафт ҳолати бемор нигарониҳоро ба вуҷуд меовард. аввалин ҳафтаи моҳи май дар кишвар якбора теъдоди мубталоён ба COVID-19 афзуд. аҳли ҳунар мулоқоту барномаҳои фарҳангиро ба таъхир андохтанд. мунира ҳакимова ҳанӯз дар хона буд. то ҳол боварам намеояд. модари ман бо садои ҷаззобу қавии худ садҳо мулоқоту маҷлисро ифтитоҳ мебахшиданд. бо ду забон, бо забони модарии худ ва бо забони русӣ беиштибоҳ сухан меронданд. ҳаматарафа барои ман идеал буданд. дар интихоби либос, ороиш, рафтору кирдор модарам омӯзгори ман буданд. ҳатто дар лаҳзаҳои бемор буданашон низ кӯшиш мекарданд ки ба по хезанду касеро озор надиҳанд. мо сари вақт тамоми доруҳои фармудаи духтурро дастрас кардем ва фикр мекардем ки баъди ягон 3-4 рӯз баъди сӯзандоруҳо беҳтар мешаванд. баъд дар Россия ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам, вақте ки рӯзҳои фарҳанги тоҷикистон дар Россия буд, баромадам Тоҷикистонро муаррифӣ кардам. О Русь, Таджикистан, как друг, приветствует тебя. Снега вершин, цветы долин приветствуют тебя. С тобою рядом мы идем, и твой язык любя, мы все на языке родном приветствуем тебя. Никогда я не устану воздавать хвалу Таджикистану, нашим песням литься без конца, дружбою наполнены сердца. ман фикр мекунам мунираро такрор карда намешавад. ҳарчанд мегӯянд, русида мегӯянд ки незаменимых нету, ивазнашавандаҳо нест. на, мунираро махз мунираро иваз карда намешавад. чунин барандаи натоқи олуфта, доно, ман фикр мекунам дар фарҳанги санъати тоҷик дигар такрор намешавад. 10 май ҳамарӯза хабари фавти одамон аз гӯшаву канори кишвар дар равзанаҳои интернетӣ нашр мешуд. имсол мунира ҳакимова яке аз масъулони чорабинии идонаи наврӯзӣ дар шаҳри бохтар буд, аммо бар асари вируси короно нақшаҳо пурра амалӣ нагардиданд. охири моҳи март бо таклифи нигина амонқулова мунира барои иштирок дар клипи фиребо аз шаҳри бохтар ба душанбе омад ва таърихи 23 март меҳмони барномаи ногуфтаҳо шуд. охири моҳи апрел буд. онҳо дар шаҳри бохтар бо консертҳои наврӯзӣ банд буданд. аз ҳамин қадар раҳ ки мо сухан кардем, аз ҳамон ҷо хестан омаданд барои як навори мо омадан сабташон кардем ва гуселашон кардем. ҳамин хел охирон ҳамун дидаи мо ҳамун дида буд.
من که خود عاشق و عاشق نژادم، دوست دارم که همه عاشق باشند. مادرم استادانی پرقوت داشتند. ذخیره دانش و آواز قوی مادرم را استادانش قدر می کردند. کجایی که می رفتیم دختری منیره می گفتند و با هوس به من می نگریستند. مادر من میلیون ها مخلص داشتند، ولی این بیماری دهشتناک را ببینید که هیچ کدام از مخلصانش نتوانستند او را ببینند. 11 مای антибиотик ҳам таъсир намекард. ба ҷои беҳбудӣ вазъи мунира ногувортар мешуд. таби шадид вуҷудашро фаро мегирифт. мунира ҳакимова то ин дам ҳеҷ маризие надошт. гоҳ-гоҳ аз фишорбаландӣ ранҷ мебурд, аммо барои пешгирияш ҳамеша дармон меҷуст. ҳатто дар вақти сабти барномаи ногуфтаҳо нишонае аз ин маризӣ дар ӯ дида намешуд. من آمدم که جلوه ناز هنر کنم، با کلک شعله قصه شب مختصر کنم. دود هزار دیده را دیدن نادیدنی، چشم هزار چشمه را پر از گوهر کنم. من آمدم که در این مقام جاه و گاه خود با سحری تازه جلوه ناز و هنر کنم. اینقدر شکر گفتارید شما. همون حرفی که فروغ گفته است تنها صداست که میماند. یعنی صدای شما صدای تاریخی. از خردسالی در کاخ جمعی برآمد میکردم و با بانوی هنر، با بانوی سخن آشنایی داشتم. همیشه کامپلیمنت میگفت، روح بلندم میکرد، مصلحتم میداد و همیشه مویهایم را هر وقتی که مرا میدید اندازه میگرفت و میگفت مویهای خیلی زیبا داری، با نبوری ها. من باشم قدی بلند، آوازی شیره‌داری اپای منیره را دوست می داشتم. در چندان کنسرت ها چرابینی ها مرا معرفی کردند و غیر از این در کدام تویی که ما یک جای خدمت می کردیم، هنگام معرفی به من اپای منیره می گفت خدا کند که مهرنگار را در لباس عروسی ببینیم و دعا می دادند، تمنا می کردند که صاحب بخت شوی. و باز می گفتند که اگر مهرنگار توی کند من حتما راوی توی مهرنگار می شوم. بسیار هوس داشت نسبت من و می دانید اپای منیره چطوره که در صحنه سرمسئول بودند، در زندگی هم همین طور بودند. یعنی بسیار یک زنی صمیمی بودند و کمک خیرخواهیش زیاد بود. یادم هست که بیبیم از دنیا 3 سال پیش درگذشته بودند و یکی از اولین نفرانی که به مراسم دفن بیبیم حاضر شدند این اپای منیره بود. در اینجا استادی سخن، این نفر رو فکر میکنم که همگان از خرد و بزرگ میشناسند و امروز برای من افتخار است که ما یک جای این محفل رو آباد کرده ایستادیم. یک концерт بلند به خاطر منیره حکیمова, самая лучшая ведущая в Таджикистане. Еще раз ваши бурные овации, друзья, прошу. من ترکیش و شاهد و ساغر نمی کنم، 100 بار توبه کردم و دیگر نمی کنم. باغ بهشت و سایه توبی و قصر حور به خاک کوی دوست برابر نمی کنم. آخران بزم عروسی که منیره گذراندن 14 اپریل نبود، 18 اپریل بود. من خوب در خاطر دارم چون در 18 اپریل در طربخانه دیدار من و حبیبه دولت و در خدمت بودیم و برنده انمون محفل منیره حکیمова بودن و انمون در اومدن منیره من راستی هیچ فکر نمی کردم که منیره من بار آخران انم اینجا ببینم. مثل همیشه آراسته و پیراسته. خیلی زنهای میدونید در عرفیت میگن آلفته ستنگ، زنه که در حقیقت ستنگ بود.
ман аз самими қалбу ҷон мегӯям орзуҷон ки то ба имрӯз ман ҳолаам ба худ наомадам, барое ки мо чӣ хеле ки шумо гуфтед бо апаи Мунира ҳам апа будем, хоҳар будем ва қариб 24 соате ки буд мо рӯзе набуд ки аз ҳоли якдигар хабардор набошем ва дар ҳамин беморӣ мо якдигарро ҳатто напурсидем ки ту дар куҷоӣ ва ман дар куҷо ҳастам. Ҳама аз тарси ин беморӣ яъне ба касе на занг мезадем ё ки худованд ҳамихе овард ва ман чӣ гуфтаням апаи Мунирабону рӯҳашон шод бошад. ман чӣ қадар ӯро дӯст медоштам, чӣ қадар барои он зан ман сӯхтам, чӣ қадар як қариб ки мо дар тамоми маъракаҳо якҷо будем. Агар шумо медонистед ман бисёр маъракаҳо мерафтам, фақат мехостам ки апаи Мунира бо ман бошад. барои чӣ? Барои меҳрубонияш, барои як зани ҳалим буданаш, барои як апагию хоҳарӣ рози дили якдигар ва то ҳол гуфтанӣ ҳастам ки апаи Мунира ҷои ту холист. мунира ба ҳайси муҷрӣ охирин тӯйҳои бар дӯш гирифтаашро дар моҳи апрел гузаронд ва бо хотири ҷамъ хонанишиниро аз бими кӯроно ихтиёр карда буд. модарам бисёр эҳтиёткор буданд. бубинед дар ин қадар ҷамъомаду маҷлису тӯю сур модарам сироят наёфтанд, аммо дар даруни хонаи худамон сироят ёфтанд. афсӯс мехӯрам ки мо ин нобиғаи нотакрорро ҳифзу ҳимоя карда натавонистем. аз рӯҳи модарам 100 бор узр мепурсам. модари ман ба дарди андаке тан намедод. барои ҳамин то охирин лаҳза кӯшиш кард ки ба по хезад. рости чанд рӯзи бемор буданаш каме лоғар шуданд. 12 май рӯзи шашмақом дар тоҷикистон. ин аввалин баҳори бенурӯзиёе буд ки ҳама дар кунҷи хонаҳо менишастанд. дар ин рӯз мунира одатан барвақт аз болин бар мехост, зебу зинат мекард, пироҳани зеботаринро пӯшида ин ё он ҷамъомадҳои фарҳангиро гардонандагӣ мекард. ҳар сол ҳамин буд, вале имсол на. имсол 12 май дар рӯзи шашмақом мунираи қавиирода дар болини беморӣ сар монда буд. радиоро бениҳоят дӯст медоштанд. ҷавонӣ ва лаҳзаҳои зеботарини зиндагиашон дар хонаи радио гузашт. модари ман бо бибиям дар як рӯз таваллуд шуданд. 15 апрел рӯзи таваллуди ҳам модарам аст ва ҳам бибиям. 13 май мунира ва аҳли хонадон охирин марҳилаи муолиҷаро интизор буданд. одатан мегӯянд баъди 5-6 рӯзи табобату дорugузаронӣ беҳбудӣ пайдо мешавад, аммо ин беҳбудӣ ҳеҷ набуд ки пайдо шавад. ҳар рӯз ҳамамон зорӣ мекардем ки дар беморхона хобонем, аммо боз ҳам модарам рад мекарданд. дар шабу рӯзе ки ҳоли модарам нохуб мешуд, беморхонаҳои шаҳр аллакай барои қабул ҷой ҳам надоштанд. мо ҳамеша бо табибон дар тамос будем. тамоми табобатро бо тавсияву маслиҳати духтурон баром монда будем. аз аввал ҳеҷ касе аз хонаводаи мо намедонистем ки ин ҳамин беморӣ аст. танҳо баъди вазнин шудани ҳолати модарам мо фаҳмидем ки ин воқеан ҳамон вирус аст. бурда аз томография гузарондем, ташхис кардем. 14 май рӯзи душворе фаро расид. аз 7 май то 14 май миқдори зиёди антибиотик ва дигар дорувориҳоро ба ҷисми Мунира Ҳакимова гузаронданд. ба тамоми духтурони шиносу ношинос занг мезадем. ҳатто дар бевақтии шаб занг мезадем. 14 май ҳолати модарам тамоман нохуб шуд. вазъи беморхонаҳо ҳам хуб набуд. намедонистем ки чӣ кор кунем, куҷо барем. дилам месӯхт, лекин дар пеши модар гириямро нишон намедодам. дилбардорӣ мекардем.
15 май шаби 14 ба 15 майро мунира бо машаққати зиёд саҳар кард. аҳли оила тасмим гирифтанд ёрии таъҷилӣ даъват кунанд. бедаъвати мошини ёрии таъҷилӣ бистарӣ кардани бемор он лаҳзаҳо душвор буд. 15 май мунира ҳакимоваро дар ҳолати душвори нафастангӣ ба бемористон бурданд. модарамро ба беморхонаи якум советский бурда бистарӣ карданд. хонаро 2 бор омада дезинфексия карданд. мо шабу рӯз ҳамамон бо навбат дар гирди беморхонаи якум советский будем. азбаски нафастангӣ доштанд, дарҳол ба дастгоҳи оксигендиҳӣ пайваст карданд. дастгоҳи оксигендиҳанда ин ивл нест. ивл ин ҷиҳози ҳаводарорӣ ба шуши инсон аст. тарзи мондани ивл хеле душвор ва хатарнок аст. модари ман ба ивл пайваст набуд. 16 май акнун корманди шоистаи тоҷикистон, ходими санъат, улгӯи миллионҳо нафар на дар ягон ҷои хосе, балки дар баробари мардуми азизаш дар як беморхонаи муқаррарӣ бистарӣ буд. дастгоҳи оксигендиҳӣ ба чанд бемор яку якбора кислород медиҳад. баллони оксиген фақат 40 дақиқа мерасад. баъди 40 дақиқа баллони навро насб мекунанд. ҳамин процесси ивазкунӣ 2 дақиқаро дар бар мегирад. дар 2 дақиқа модарам хеле нафастанг мешуданд ва ба тарсу изтироб мепечиданд. ман инро ба чашми худ медидам. духтуронро хоҳиш мекардам ки зудтар лӯлаи оксигенро иваз кунед, ақаллан дар муддати 1 дақиқа, аммо он таҷҳизоти кӯҳнаи замони пеш имкони зуд иваз карданро надошт. 17 май бонуи ҳунар ба худ омад. ҳарчанд бо моски оксиженӣ нафас мегирифт, аммо каме беҳбудиро ҳис мекард. ба духтараш мавзуна гуфт ки телефонашро оҷилан биёрад. мавзуна баъд фаҳмид ки мақсади асосии пурсидани телефон дар чист. ман телефонро бурдам. модарам мехостам бо 2 нафаре аз тӯйдорон тамос бигиранд, чунки баъди моҳи рамазон бояд дар 2 тӯй хизмат мекарданд. як қисми ҳаққи хидматашонро пешпардохт карда буданд. ба ҳамин хотир телефонро биёр гуфтанд. мабодо занг зананд пешпардохташонро гардонда диҳем, мегуфтанд. то ҳол телефонашон дар дасти ман аст ва он тӯйдорон занг намезананд. шояд аз рӯи эҳтиром занг намезананд, вале телефони модарам то ҳол фаъол аст, дар дасти ман аст. ман ба зангҳо ҷавоб медиҳам. 18 май моски оксиженӣ воқеан кӯмак кард. ин маризӣ дар муддати 15 рӯз бонуи ҳамеша сабзро каме хаста карда буд. ба хона занг мезад ва мегуфт ки хӯрокҳои дӯстдоштаашро пухта биёранд. шии сабзро дӯст медоштанд. супюре ва панирро бо нони сиёҳу пиёз истеъмол мекарданд. наскшӯрбои туркиро дӯст медоштанд. ҳатто хӯрокро зебо мехӯрданд. шишту хес, хӯрокхӯрӣ ва ҳамаи ҳаракатҳояшон зебо буд. 19 май мунира ҳакимова зери моски оксиженӣ нафас мегирифт ва табибон ҳолаташро вахим арзёбӣ накарданд. ман то палатаи хуби модарам медаромадам. болои сарашон менишастам. бовар кунед, вақте модар бемор аст, дигар ягон чи сади роҳи инсон шуда наметавонад. на коронавирус, на табиб, на посбон. 20 май мунира ҳакимова фақат 2 рӯзи дигар дошт дар ин дунё барои зиндагӣ кардан. ҳамагӣ 48 соат монда буд то охирин нафаси нобиға. ёдам ҳаст дар телевизион солҳои 90 кор мекарданд. вазъият хуб набуд, вале содиқона ба кор мерафтанд.
шаби дароз барои эфир омодагӣ медиданд. ягон дақиқа ба эфир дер намекарданд. эфири телевизион барояшон як минбари баланде буд. худашон эфирзеб, хушовоз буданд. мунира ҳакимова осону бемонеа ба эфири телевизион роҳ наёфта буд. баъди чандин соли кор дар радио билохир ба мунира иҷозаи кор дар телевизионро доданд. бо заминаву захираи муфиди радио ӯ ба телевизион омад. модари ман кӯшиш мекарданд ки дар пеши мо ашк нарезанд. агар сахт аламашон мекард, пинҳонӣ мегиристанд. аз консертҳо ё чорабиниҳо вақте ки номашонро хат мезаданд, ғамгин мешуданд, ашк мерехтанд. ёдам ҳаст ки модарамро аз эфири телевизион гирифтанд. хеле барояшон аламовар буд. мисле ки кӯдакро аз модараш ҷудо мекунанд, ҳамон тавр шуд. оҳиста оҳиста ба худ омаданд ва рӯ оварданд ба консерту чорабиниву тӯю сур. ҳамеша бо мардум буданд, дар байни мардум буданд. мунира ҳакимова замоне аз эфири телевизион барканор шуд ки роҳбарии кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро ҳунарманди мардумии тоҷикистон убайдулло раҷабов бар дӯш дошт. чанд сол баъдаш мунираро директори кохи ҷомӣ таъин карданд. то лаҳзаи тахриби бинои кохи ҷомӣ мунира он ҷо кор кард. дар хориҷи кишвар дар сафарҳои ҳунарӣ модарам тоҷикистонро муаррифӣ мекарданд. қаду қомат, салобат, салиқа ва сатҳи суханронияшон баробар ба роёни сатҳи ҷаҳон буд. бо он ҳунаре ки доштанд, бемония метавонистанд ҷашнвораҳои фарҳангии сатҳи москваро гузаронанд. аммо тоҷикистон барояшон азизтар аз ҳама ҷои дунё буд. аз хурдӣ фақат аз амин натоқон ман фақат апи мунирае дидаги ҳастам дар саҳна, дар рӯи саҳнаи тоҷик, бо як ҷозиба, бо як либоси зебо, бо як истодани зебо, бо як овоз, бо як садои ҷозибадоре ки он кас доштани хел фикр мекунам ҳеҷ кас надорад. 21 май ягон тағйирот дар ҳолати мунира ба назар намерасид. бистарӣ буд. боз ҳам тариқи моски оксиженӣ нафас мегирифт, ғизо мехӯрд, ҳарф мезад. духтурон вазъияташро муътадил арзёбӣ мекарданд. занг мезаданд, аҳволи фарзандону набераҳоро мепурсиданд. ман ҳамарӯза бо додарам сару либоси тоза, бистару болини тоза, хурду хӯроки гарм гирифта наздашон мерафтем. модари озодаву олуфтаи ман тозагиро дӯст медоштанд. 22 май нобиғаи ҳунар дар ихтиёр бештар аз 1 рӯз дошт. вақт шитоб мекард. ногуфтаҳо зиёд буданд, аммо мунира ҳарф мезад мисли пештара ва интизори чизе буд. мо мақсад доштем мисли ҳарсола бо аҳли оила ба самарқанд равем. модарам тамошои ҷойҳои тарихиро дӯст медоштанд. чандин бор дар ҳамин шабу рӯзи душвор барои таскини дилашон мегуфтам, зудтар хуб шавед, ҳамакаса ба самарқанд меравем. мунира соати 23:15 шаби 22 май аз бемористони якум советскии шаҳри душанбе ба духтараш мавзуна занг зад. ин охирин занги телефонии модарам буд. гуфт ҳолам хуб нест. гуфт дигар наметавонам. хаста шудам гуфт. мо дарҳол рафтем. аз дигар беморхонаҳо чӣ духтуре ки буд овардем. аммо ҳеҷ кас кӯмак карда натавонист. аҳли оила бедор будем. сӯзанdoruро гузаронданд. ҳамин тариқ хоб рафтанд. соат аз 12 шаб гузашт. 23 май
оғоз гардид нисфи шаб. خوبی ابدی منیره شروع شد اما هنوز دلش کار میکرد. با مشقت نفس میگرفت. به آه و ناله به فریاد و فیغان خواب رفت. ستاره به غروب نزدیک بود. ساعت 3:30 شب دکتر زنگ زد. دلم قریب میکفید از ترس. نمیخواستم خبری ناخوبی رو شنوم. دکتر گفت وضع مادرتان بد شد و ما اون کس را به دستگاه ایویل بردیم. من فهمیدم که مادرم از دست رفت. 5:10 سحر بود، ولی 6 نشده بود. تو زنگ زدی گفتی که اپا شما بیدار؟ من گفتم همه بیدار. یک فیسبوک با دروید اکای فریدون کیمچی نوشتیان من راستی باوری ندارم و من گوشی رو موندم و زود با فیسبوک در اومدم که در همه شدم که اکای فریدون نوشتگی منیره. چون ما در یک جمعیت راهبری ما هست، در جمعیت چرنوبلچیان شهر اکای فریدون ما رفت اومدی نغزه که فریدون داریم، دوستی داریم. من نمیدونستم چه خیلی زنگ زنم، لیکن با وجود گفتم جرأت پیدا کردم که بیا گفتم. من فکر کردم مثل زفرچه این هم یک خبر فیک باشد، شوخی باشد، لیکن در اونجا پست اکای فریدون است. بعد زنگ زدم که اکای فریدون السلام. آوازشون پور محکم حیاتوی سلام منیره ای دست داده. تمام. من نمیدونم 10 دقیقه به جای برگشته به تو زنگ زنم دیگر نمیدونستم چیکار کنم. شخ شیشتم و بعد زنگ زدم گفتم آرزو راست بود است و اولین خبر رو در شبکه‌های اجتماعی این خبری تو بود که از درگذشت منیره همه رو تو آگاه کردی. خیال میکنم خودم رو فریب میکنم. خیال میکنم که تاجیکستان روم با منیره حکیم است، با من زنگ میزنم، با ما در تیهای یک جای میشویم. تا زیرا باور نمیکنم و اما روزی که وفات کردن اکای آرزو، نمیدونم در اینجا کی بود همراهی من. بسیار دشوار است همراز پیدا کردن در غریبی. شاید 2-3 نفری است که من رقم های تلفن اونها را در تلفنم ندارم، لیکن در کلا دارم، در فکر دارم. قریب که رقم های تلفنی همه من فراموش کردم، گم کردم. چند بار سیم کارت ایواز کردم، چند بار تلفن ایواز کردم. من اکثریت شخصانی نزدیک خود رو رقمشون ندارم. بعضی نفران رو من رقمشون رو در حفظ کردم، در کلام هست به تلفنم. من همونجا در حال با اون مهمونانی که همراه من نشسته بودن من گفتم که من حتی گفتم بینید که رقم تلفنی موبیلی استاد عزیز میدونستم که هر باری کسی به من میگو من میگفتم که او مرحبا منیره حکیم رقمشون 93-505 3777. از ساعت 3:30 شب تا ساعت 5 سحر قلب منیره تپش داشت. ساعت 5 سحر 23 می سال 2020 مادر سخنوران تاجیک نابغه عصر راوی ناتکرار در 63 سالگی از عالم درگذشت. نه تنها در تاجیکستان بسیاری از افغانای ما دوستش می داشتن، بسیار یک زن مهربان. اصلا من باورم نمیومد صبح از خواب خستم که در اینترنت هر رقم گپا ثبت میشه. باز دیدم که
صفحه خودت گفتم، من مستقیم به آرزو جان زنگ زدم، با آرزو جان زنگ زدم، گفتم که گپ راست باشه. بعد از اینکه آرزو به من گفت که آرزو جان که گپ راست است، باور میکنی که اصلا دست و پای من میلرزید، هیچ باورم نمیاد. به خاطر ما تقریبا یک 15 روز پیشش یک برنامه کلیپ ثبت کلیپ داشتیم، از کل هنرمندا اوجا بود، اوجا امروز دیدم، شوخی کردیم، خندیدیم. یک دفعه به من شاک بود به کاملا دیگه. راستی براتون تو اسم میکنم که یکی از اعضای فامیل ما به خودم قدم جگر خوشم که یکی از اعضای فامیل از دادم، چون در هر جای میدیدم همین اپاجان میگفتم یک خنده زیبا در چهرهش بود و یک چی خاص داشتیم ما بین خود، یک دوستی خاص داشتیم. همیشه میدیدیم یک گپ زدن ما میومد، شوخی ما میومد. چندین بار وقتی در کاخ جامی بودن اونجا من بسیارتر میرفتم پیشش، به اونجا برنامه میگرفتیم دیگه. راستی که یک زایه بزرگ برای تقریبا همین هنر تاجیکستان و فارسی زبان‌های ما در مجموع شده. سخنهایش چنان صدا در گوشم می‌آید تا حال که باور کنید آرزو، من حاضر همینجا سختی بد گریه میکنم، باور کنید من هیچ وقت او رو فراموش کردم. خبر مرگ او برای من واقعا تکان دهنده بود. هیچ باور نمیکردم که اپای منیرا درگذشتن از دنیا. میخواستم که به من کسی زنگ بزند بگوید که اپای منیرا زنده هستند، این خبر دروغ است، این خبر فیک است. و سالیان سال آرزو میکردم که همراه ما بمانند. صحنه هنر واقعا خالی شد به اپای منیرا. بسیار از مرگ این بانوی هنر خیلی خیلی و خیلی رو افتاده شدم. ما در حال تمام چیزهای لازمی رو گرفته به بیمارخانه رفتیم. صوف، متا، کفن، پخته، همه چی رو بردیم. در بیمارخانه شستند. تازه و آزاده به مادرم آخرین پیراهن سفید رو پوشاندیم، کفن کردیم. بعدم با ماشین به نزد خانه آوردند. همینجا جنازه کردند. بعداً به آرامگاه سر آسیا بردیم. 1 سال پیش بیبیم گذشته بودند. در بری بیبیم خواباندیم. این وطن گهواره و گوری من است، منبری من، تختی من، زوری من است، رودباری قلبی پرشوری من است. جاویدان زین مرز رضوانم بلند، تاجیکم با تاجیکستانم بلند. محفل ها بعد او نه آن محفل های پیشینند، کنسرت ها نیز مجلس ها نه آن مجلسی پیشینند به صدای منیرا، صدایی که صاحبش را رها کرد و ماند. یادش تا ابد سبز است و تنها صداست که میماند، صدای منیرا.